ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Мотор ТЖ. Ин канал сохта шудаги барои мошинои арзон. мо бошад дар навори имрӯза бисёртар мошинои арзонро ҷо додагем ки мошино аз 11000 сомон сар мешавад. бародаро дар мошинои дар комментария дархост кардагии шумо баъзеёш дар навори имрӯза ҳастай. ман боварӣ комил дорам ки ба ҳар яки шумо маъқул мешавад. курси имрӯза дар рӯи экран. дар навори имрӯза мо мошинҳои фурӯшӣ ба нархи арзон аз шаҳри нояҳои Тоҷикистон бари шумо пешкаш мекунем. касе дар канали мо меҳмон наёб нашавед. видеоро то охириша тамошо кунед. дастгирӣ кардаи моро фаромӯш накунед. дар видео лайк монед. шахсоне ки бори аввал ҳастанд подписатсия кунед. зангулайчаи каналро пахш кунед ки якуми шида видеонавори моро тамошо кунед. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. беҳтарин мошинаи бардоро чӣ хел мошино дар корай дар комментария бинависед. мо ҳатман мемонем дар навори оянда. хуб бардоро, мо навори имрӯзаро сар кардем. бо диққат то охириша тамошо кунед то ки аз нархҳои мошинҳои фурӯшии имрӯза бохабар шавед. яки мошини фурӯшии Nexi Daiwa соли бароишаш 1996 объем мотораш 1.5 сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш автоматай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар хуҷанд. нархш бошад 20000 сомонай ба курси имрӯза гардонем 143000 рубл. соҳиб мошин мега мошин техосмотр надорад, танировкаш 2 моҳи дига мондагиай, срочно сум дар курай. мошин алиш мешавад ба ягон Opel ё ВАЗ 2106 қати. номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед, маълумоти бештара аз хизмати соҳиби мошин дастрас намоед. бародаро, мошини навбатӣ ВАЗ 2107 соли бароишаш 1997 объем мотораш 1.5 сӯзишвориш танҳо бензинай, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 12000 сомонай ба курси имрӯза гардонем 86000 рубл. состоянии мошин тенҷай, ҳуҷҷатош 1 сола, хадаҳоиш созай, магнитофон колонка пионер, глушитель спортивни кардагиай, акселераториш пачка, баллонош нав. номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед, вариантатонро пешкаш кунед. бародаро, мошини навбатӣ ВАЗ 2109 соли бароишаш 10000 объем мотораш 1.6 сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 11000 сомонай ба курси имрӯза гардонем 79000 рубл. соҳиб мошин мега карочи мошин 100% ягон дард надора, савдо дар пеши мошинай, фақат харидори аниқ занг бизана. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. бародаро, мошини навбатӣ ВАЗ 2110 соли бароишаш 2003 объем мотораш 1.6 сӯзишвориш танҳо бензинай, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 18000 сомонай ба курси имрӯза гардонем 129000 рубл. срочно сум дар корай. танировкаш 5 моҳа, документош 5 моҳа. мошин тозаакай, задаги пусидагӣ надора. системаи музикаш зурай, мотор коробкаш 100%. мошин тайёрай, ягон камбудӣ надора. номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед, маълумоти бештара аз хизмати соҳиби мошин дастрас намоед. бародаро, мошини навбатӣ ВАЗ 2112 соли бароишаш 2004 объем мотораш 1.6 сӯзишвориш танҳо бензинай, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 18000 сомонай ба курси имрӯза гардонем 129000 рубл. соҳиби мошин мега мошин 100% ягон проблема надора. 4 дар электропакет, сентрзамок, баллоно приора, на панав, задаги пусидагӣ надора. мошин свежай. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. бародаро, мошини навбатӣ ВАЗ 2114 соли бароишаш 2006 объем мотораш 1.5 сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 25000 сомонай ба курси имрӯза гардонем 179000 рубл. танировкаш 8 моҳа мондай, ҳуҷҷатош 8 моҳи дига монда будай, губковат кардагиай, акселератор баллоно навай. номерош дар рӯи экрани телефона занг бизанед, вариантатонро пешкаш кунед. бародаро, мошини навбатӣ ВАЗ 2115 соли бароишаш 2004 объем мотораш 1.6 сӯзишвориш бензини газе, коробка передачаш механикай.
мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе нақш боша 17,000 сомонай ба курси имза гардонем 122,000 рубл. соҳиб мошин мегӯяд тонировкааш 7 моҳи дига мондай фаррои пеш ксенон, магнитофон оригинал, калонкош пионер срочно фурӯхта мешавад. фақат харидори аниқ занг бизанад. номерош дар рӯи экрани телефоне занг бизанед, маълумоти бештара аз хизмати соҳиби мошин дастрас намоед. бародарон мошини навбатӣ Opel Astra-F дар кузови хечибек соли бароишаш 1995 объем мотораш 1.6 сӯзишвориш бензини газай, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар бохтар нақш боша 25,000 сомонай ба курси имза гардонем 179,000 рубл. мотор ходовой 100%, чашкаҳош варид надора, газ бензин 100% кор мекунад, акклиматораш навай, 4 баллон нав, документош тамом шидагиай, мошин берасхотай. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. бародарон мошини навбатӣ Lada Priora соли бароишаш 2013, объем мотораш 1.8, сӯзишвориш танҳо бензинай, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе нақш боша 38,000 сомонай ба курси имза гардонем 273,000 рубл. соҳиби мошин мегӯяд мошин полин тагу тор шумализатсия губкават кардагиай, магнитофон оригинал 100%, 6 та колонка дора, 4 та ақибда, 2 та пешда, ай самбуфеда зур мехунад, я баллон запаска дора, я колонкаи қиматишам падарка. мошинча зури бадай. илтимос беҳуда занг назанед, фақат харидори аниқ занг бизанад. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. бародарон мошини навбатӣ Opel Astra-F дар кузови седан соли бароишаш 1996, объем мотораш 1.6, сӯзишвориш бензини газай, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе нақш боша 30,000 сомонай ба курси имза гардонем 207,000 рубл. чашкаҳош рабнои айхчай пусидагӣ надора, 4 та баллонаш зимни якранга, акклиматораш навай, мотораш пачкай. номерош дар рӯи экрани телефонай занг бизанед, маълумоти бештара аз хизмати соҳиби мошин дастрас намоед. бародарон мошини навбатӣ Daewoo Lacetti соли бароишаш 2006, объем мотораш 1.6, сӯзишвориш танҳо бензинай, коробка передачаш автоматай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе нақш боша 32,000 сомонай ба курси имза гардонем 221,000 рубл. соҳиби мошин мегӯяд состоянии мошин аҷоиботай, 4 баллонаш пачкай, салонаш тозай, электропакетош кор мекунад. номерош дар рӯи экрани телефонай занг бизанед, вариантатонро пешкаш кунед.